алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP ҷавлона макаса созе брато соат динем бовар кунем ҳафта кам сеяч хеле ки да суҳбат гуфта будем зомби шидагим да офис имрӯз худам тоқаем хонагиам ҳавлӣ рафтагиам гуфтем то саҳара кор кунем. Хоб бародаро навигари имрӯзаи мо презентатсияи диюм каналмонач хеле ки гуфтем диюм каналмона таҷик миллионер номондагим ва муроҷиат карданем ба барада тиҷи ба шава тюб ба ҳамнаво ва ба кадом барод хай бо ба ҳамо блогерое ки мақсад ки мо ҳаме бародарое ки ман номбар кардам қатшон мо мақсад ки чақчақ накунам ам комментария вайбери сӯсӯ бо кадом бародаре ки чист ҳаме бародарона мехоҳаме диюм канали мора мақсад чӣ хеле ки як ролики апашкара тамошо карда будем дастгирии блогеро ҳаме ҳамакаса бичаспем ҳаме диюм канали мора ба фикрам ки ба ҳазур метонем дар муддати як ҳафта бихезонем. шоли бисёриҳо мегӯянд да канали худ ман мекунам бародароне ки канали худ имадани достаточно и таҷик миллионер номаш уже чиво стоит бародаро ма барои чи ҳами нома мондум барои он ки мехом мақсад ки ҳамира як бомба кунам мақсад мехом ки дар дигар давлатҳо ҳам бигӯям ки тоҷикҳо ҳам метонанд хай блогерои пешқадам ҳам дорем не ки мехом мақсад ки ҳами одамои наздики худам дар муроҷиат кардастам ки мақсад ҳами канали мара бародаро биён ҳамакасая бичаспем ҳаме муддати як ҳафта ба фикрам ки ад души мешава ҳамира раскрутка карда описанияда мемонам ссилкаи канала ва агар зид набошед дар ҳар як татона каналтон дар якум видеои охиронгитон медурам дар комментария мепартам мақсад ки то ки подписчикотон дроянд. хуб бо чӣ гуфтанем дар канали диюмам якта ролик кардам инаме нав корша буд кардам 7.5 минутаи бародаро дроен тамошо кунен ман боварӣ дорам ки ай тамошои кардагитон ҳаловат мебаре бародаро. хай ба ҳаме ролики имрӯзара ҷамъбаст карданем пагоҳ бародаро насиб карда боша выпуски варзиша беҳтаринша интизор шавем. мо як чиста ҳам аз ҷиҳати варзиш чах кардагием қати тренер ҳам як шоу кардагием интерес намеша бародаро боварӣ дорум то охирша тамошо мекунем. подписатсия кунед лайк монед комментарияда бинависен фикротона то видеои оянда бародаро саломат бошед.